салом дӯстон, гапу хабари асосӣ ин аст ки Тони Кроссам аз паси Марко Ройс аз футбол меравад. Барои легендаи Боруссия агар бозии охирини финали Лигаи Чемпионҳо бошад, Кросс баъди Евро 2024 аз футбол канор меравад. Ҳарчанд ки хабар овозҳо атрофи тамдидкунии шартнома бо Реал Мадрид зиёд мерафт, вале Кросс худ қарор кард ки на дар Реал мемонаду на ба тими дигар меравад. Ба гуфти худи Тони, рафтан дар авҷи аълои варзишӣ аз футбол барояш шараф аст. Бошад ин олмонӣ бо маҳорат бо сари баланд ва хотироти нек аз футбол равад. Ин бозигари 34 сола дар давоми 10 соли буданаш дар Мадрид чӣ ҷоизаи футболие ки буд ҳамаро гирифт ва акнун дар дами пирӣ боз барои Нагельсман дар Бундестимам дар кор шудааст. Бошад ки Евро 2024 чун хотироти ширине барои Кросс аз футбол бимонад. Лайки қиматбои худро гузоред. Мо хабарҳои дигари муҳим аз олами футболро пешниҳод мекунем. Дӯстон, финалҳои Евроҷумҳур наздик омад ва мо хоҳем фаҳмид ки кадом дастаҳо қаҳрамон мешаванд. Дар финали Лигаи Аврупо Байер Ливеркузен кӯшиш мекунад Аталантаро мағлуб сохта требл намояд. Дар Лигаи Конференсия бошад Олимпиакос дар Афина рақобат мебандад бо Фиорентина, а дар бозии сол дар Уэмбли Реал Мадрид қувваи худро бо Боруссия Дормунд месанҷад. Оё Марко Ройс пеш аз тарки даста метавонад соҳиби ин ҷоиза гардад? Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсия осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар Англия бошад мавсим нав анҷом ёфта буд ки аз қисмати кабудии Лондон хабари шум расид. Челси новобаста аз он ки дар охири мавсим ба худ омад ва аз миёнаи ҷадвал то зинаи Лигаи Аврупо худро расон, ҳамоно бе мураббӣ мемонад. Зеро мутахассиси аргентинӣ Маурисио Почетинно аллаке бо розигии тарафайн аз Челси рафтааст. Акнун баъди боз зинаи шашум ҷамъбаст кардани чемпионат, Челси боз мураббии худро ба истеъфо равон кард. Вале ба хаёлам Тухел ҳам бекор асту Боули мумкин бо як бахшишпурсӣ Томасро дигарбора ба Стенфорд Бриҷ биёрад. Барои ҳар дуи мураббиёни собиқи Челси ин мавсим беҷоиза ҷамъбаст шуд ва Тухел эҳтимолан такроран метавонад бозии Челсиро ба низом дарорад. Яке аз вариантҳои дигари Челси ин даъвати мураббии Ипсвич Таун Киран Маккенайн бошад. Ин нафар тавонист Ипсвичро ба Премер-лигаи Англия барорад ва аз ин рӯ таваҷҷӯҳ нисбати ӯ низ зиёд мешавад. Вале ба назарам даъвати ин мураббӣ ба Челси ҳам идомаи тақдири талхи Грэм Поттер хоҳад буд. Чунин нафарон воқеан ҳам бо тимҳои бузург кор карда наметавонанд. Почетинно аслан ба Челси 29 майи соли гузашта омад ва баъди як сол 21 майи имсол аз ин тим меравад. Акнун ҳамшаҳрии Месси бетоқатӣ карду рафт. Бояд ягон каси дигарро биёрам ва аз мавсими нав сахт даст ба кор шаванд. Дар Англия барзами бемураббӣ мондани Челси ҳамчунин Брайтон ҳам айни ҳол бесоҳиб аст. Зеро ин тими англисӣ низ бо анҷоми мавсим аз рафтани мураббии итолиёвияш Роберто де Зерби хабар дода буд. Дар қиёс ба Почетинно Роберто дар бозор сахт талабгор хоҳад дошт, зеро ӯ мавсими пешин тавонист нахустин рохати Лигаи Аврупоро барои Брайтон таъмин намояд. Ҳамчунин ба шарофати кори дурусту натиҷабахши де Зерби чанде аз бозингаронро бо нархи гарон харидорӣ карданд. Хулас ки ҳарчанд Бавария мехоҳад ин мураббии собиқи Брайтонро ба Мюнхен даъват кунад, вале ӯ худ дар ватан кор кардани аст. Даромади гап, худи Бавария ҳамчунин даъвати сармураббии Бернли Винсент Компаниро низ баррасӣ кардааст. Ин белгиявии собиқи Сити ки соли гузашта ба Премер-лигаи Англия омад, баъди як мавсим боз ба чемпионшип бо Бернли бармегардад. Вале дар бораи иштиёқи Бавария нисбати ин мураббӣ худи Фабрицио Романо навиштааст, шояд ҳамчунин ҳимоятгари марказӣ дар канори Деликт бошад. ба хаёлам таъин кардани Винсент Компании камтаҷриба дар дастаҳои пурқудрате чун Бавария амри маҳол аст. Роберто де Зерби бошад зиёд мехоҳад Миланро тамрин диҳад. Стефано Пиолиро ҳам бо анҷоми мавсим аз кор ҷавоб медиҳанд. Чӣ тавре пештар гуфта мешуд, бо анҷоми мавсими ҷории Серия А Пиоли аз Милан меравад ва эҳтимолан де Зерби метавонад ӯро иваз намояд. Милан айни ҳол дар Серия А мақомдори зинаи дуюм бо 74 хол буда чун ноиб қаҳрамон мавсимро ҷамъбаст мекунад. Вале барзами ин тобистон Милан мураббии нав пайдо мекунад.
дар Барселона бошад ҳарчанд хави як моҳ пештар ваъда дод ки ягон ҷо рафтанӣ нест, вале акнун тибқи хабарҳо президенти Каталония Жоан Лапорта худ хавиро аз кор ҷавоб дода нест. Бар замми чунин қарораш Лапорта пеш кардани хавиро ба сари деку бор карда нест, яъне дар ҳолате ки хави аз кор ҷавоб дода мешавад, Лапорта мегӯяд ки ӯро на ман балки директори варзишӣ аз кор ҷавоб дод, яъне Лапорта ба ин кор ҳеҷ дахлӣ надорад. Дар ин бора журналист Хави Мигел гуфтааст: «Ферран Кореяс бошад бар он аст ки Жоан Лапорта худ вохӯрии шахсӣ бо хави нахоҳад гузаронед. Дар ин вохӯрӣ ҳамчунин Деку, Рафа Юстев ва аъзоёни дигари шӯъбаи варзишӣ ки дар миёнашон Энрик Масим ва Жоан Солер мебошанд иштирок хоҳанд кард. Ин вохӯриам бояд ки рӯзи душанбе доир шавад. Маҳз дар ҳамин вохӯрӣ натиҷагирӣ аз мавосим ва таҳлили пурраи ҳайати бозингарон гузаронида шуда аз рӯи он қарор бароварда мешавад». Ба гуфти сарчашмаҳо норозигиҳо идома доранд ва андешаи халос шудан аз хавиам ба қавле ҷон дорад, вале бар замми ин касе дар бошгоҳ омода нест тасдиқ кунад ки ин қарори ниҳоӣ аст. Бубинед, агар баъди ин қадар зорию таволо ва розикуниҳо боз хавиро аз кор ҷавоб диҳанд, ин аломати равшани девонагии Лапортаро нишон хоҳад дод. Хави нав бо ёрии ҷавонони лаёқатманди Ла-Масия риштаи бозии бо натиҷа ва пуроморо зери даст гирифт ки боз ӯро аз даста берун карданиянд. ин кор ва ин лоиҳа албатта нотамом мемонад агар ки хави воқеан ҳам аз даста равад, зеро хави бо мурури замон метавонад ҳам натиҷаро таъмин кунад ва ҳам ҷоизаҳоро кафолат диҳад. Агар ба гузашта андак назар кунем, испании 44-сола ҳанӯз баъди бохт дар даври 22-юми Ла Лига аз Вилареал бо ҳисоби 3-5 оиди қарори рафтанаш чунин гуфта буд: «Ман фикр мекунам ки кори моро ба таври арзанда баҳо надоданд ва ин ба парокандагиҳо мебарад. Инро ман эҳсос мекунам. Гап сари он нест ки ман ба фишорҳо тоқат накардам». Ин гапҳо аз даҳони хави ҳанӯз моҳи январи соли 2024 баромада буданд, вале аллакай моҳи апрел ӯ аллакай балаболӣ кард, яъне аз рафтанаш даст кашид ва ҳамаи мардумони футболии Каталонияро хурсанд кард. Вале аллакай як моҳ аз ин хурсандиён нагузашт ки вазъият атрофи хави ба андозаи 360 дараҷа дигар шуд. ин навбат хави худ рафтанӣ нест, балки ӯро маҷбуран Лапорта аз саҳнаи роҳбарӣ берун мекунад. сабаби асосии иттифоқи миёни мураббӣ ва президенти Блаугранс ҳақиқатгӯии хави мебошад. Дар яке аз нишастҳои матбуотӣ гӯё хави гуфтааст ки ҳайати феълии даста ниёз ба пурқувватшавӣ ниёз дорад, вале вазъи молиявии бошгоҳ назар ба солҳои пешин бад аст. гӯё Барса қодир нест бозингарони гарон харидорӣ кунад. маҳз ҳамин гапҳои рости хави гӯё сари президент Лапортаро вайрон кардааст ва ӯ метавонад бо хави хайрухуш кунад. мақсади гап ин ки гапи рост дар ягон ҷой надорад ва на ба ҳар роҳбар писанд аст. асосан вақте гап сари камбудиҳо меравад, роҳбарон мехоҳанд ки он бояд ифшо нашавад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.